дар қасри фарҳангии ноҳияи Ҷалолиддини Балхи фестивал озмуни ҷумҳуриявии телевизионии эҷоди халқ таҳти унвони Андалеб 2025 бо шукӯҳу шаҳомати хоса баргузор гардид. Тибқи нақшаи баргузории фестивал озмуни ҷумҳуриявии телевизионии эҷоди халқ Андалеб аҳли ҳунар ва фарҳанги ноҳияи Ҷалолиддини Балхи дар саҳни кохи фарҳанги ноҳия намоиши ҳунарҳои мардумӣ ба тамошо гузоштанд. ҳунарҳои мардумӣ ки реша аз умқи таърих доранд, вобаста ба завқу маҳорати ҳар як бонуи тоҷик аст. пешниҳоди ҳакамони ин озмун гардониданд. ҳайати ҳакамон аз намоиши ҳунарҳои дастӣ ва маҳорати кадбонугии бонувони ноҳия дида намуда, ҷиҳати омода намудани яке аз шартҳои ин фестивал баҳои баланд доданд. боиси хушнудӣ ва сарфарозист ки имрӯз дар ҳудуди вилоят Хатлон бахусус ноҳияи Ҷалолиддини Балхи даври аввали фестивал озмуни Андалеб 2025 бо шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил карда шуд. Фестивал озмуни ҷумҳуриявии Андалеб 2025 аз рӯи номинатсияҳои зерин баргузор мегардад. Номинатсияи ҳунарҳои мардумӣ, анъанаҳои миллӣ, суруди яка, суруди фалак, рақси яка, навозандагӣ баргузор мегардад. ин чорабинӣ дар доираи иҷрои амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз 3 январи соли 2025 баргузор гардид, ки ба рушди фарҳанги миллӣ ва эҳёи анъанаҳои мардумӣ равона шудааст. фестивал озмуни Андалеб яке аз саҳнаҳои муҳим барои муаррифии дастовардҳои фарҳангии мардуми Тоҷикистон ба шумор меравад. мақсади асосии он таблиғу тарғиби анъанаҳои неки ниёгон, ҷалби таваҷҷӯҳи ҷомеа бахусус ҷавонон ба санъату ҳунарҳои миллӣ, эҳёи чеҳраҳои нави эҷодкор ва таҳкими нақши ансамблҳою гурӯҳҳои бадеӣ дар ҳаёти фарҳангии кишвар мебошад. мақсад аз баргузории ин гуна фестивалҳо боз ҳам бедор намудани насли наврас дар рӯяи ватандӯстӣ, ҳисси миллӣ. ёдовар бояд гардид, ки фестивал озмуни Андалеб 2025 аз 3 давр иборат аст. даври аввал дар шаҳри ноҳияҳо, даври дуюм дар маркази вилоят шаҳри Бохтар ва даври сеюм бошад дар пойтахти азизамон шаҳри Душанбе баргузор мегардад. дар доираи фестивал ҳунармандон аз гӯшаву канори ноҳия маҳорати хешро дар 12 номинатсияи гуногун намоиш доданд. шартҳои озмун намоиши ҳунарҳои бадеӣ, навозиши умумӣ, муаррифии либосҳои миллии мардумӣ, рақсу суруди яка, навозиш бо дутор, порчаҳо аз ҷашну анъанаҳои миллӣ, бадеҳа, иҷрои сурудҳои фалакӣ, саҳначаҳои ҳаҷвӣ ва сюитаи вокали хореографиро дар бар гирифт. ҳунармандони маҳаллӣ бо маҳорати хуби саҳнавӣ ва садои ҷаззоб таваҷҷӯҳи ҳайати ҳакамон ва тамошобинонро ба худ ҷалб намуданд. баромадҳои онҳо ифодагари рангорангии фарҳанги миллӣ ва истеъдоди ғании эҷодии мардуми ноҳия буданд. фестивали Андалеб 2025 боз як маротиба собит сохт, ки фарҳанги миллӣ чун ҷузъи ҷудонопазири ҳастии миллат бояд пайваста пуштибонӣ ва ташвиқ гардад. ин гуна чорабиниҳо на танҳо фазои фарҳангиро ғанӣ месозанд, балки ҳамчун майдони кашфи истеъдодҳои наву умедбахш барои пешрафти минбаъдаи санъати тоҷик хидмат мекунанд.